се рӯзноманигори зиндонии тоҷик Абдулло Ғурбатӣ, Далери Имомалӣ ва Завқибек Сайдаминӣ эътирози худро аз ҳукми додгоҳ ба омбудсмени тоҷик расониданд. 5 июл омбудсмени тоҷик аз онҳо дар маҳбаси Якум Советский воқеъ дар Душанбе боздид кардааст. аз вазъи будубош ва ё розӣ ҳастанд, миннатдориам кардан ба муассисаи ислоҳӣ ки ҳамҷо ҳузур доранд. Фақат аз як чиз норозӣ ҳастанд, аз парванда санади судӣ. Албатта ки мо тавсия додем ки шумо метавонистед ки ба мо муроҷиат кунед дар мурофиаҳои судӣ шумо нафари мо иштирок кунад ва ё аз ин ҳуқуқ истифода набурдан. Албатта лекин мо тавсия додем ки ба мо хати пешниҳод кунед аризотона. Мо метавонем ки тибқи тобеият ба мақомоти судӣ равон кунем ҷиҳати боздигарӣ кардани парвандаи ва ё розӣ шудан мо интизор ҳастем ки пешниҳод кунанд. бо ин ҳол маълум нест дархости бознигарии ҳукмҳои рӯзноманигорон то куҷо ҷиддӣ гирифта мешавад, зеро қаблан ҳам чунин шикоятҳое доштанд ки бетағйир монда буданд. ин се рӯзноманигор тобистони соли гузашта боздошт шуданд. додгоҳ онҳоро бо чанд иттиҳом аз ҷумла узвият дар созмонҳои мамнӯъ гунаҳгор дониста аз 7 то 10 сол аз озодӣ маҳрум кард. пеш аз ин ҳам хабарнигорон ва ҳам наздикони онҳо аз ҳукми додгоҳ ибрози норизоятӣ карда буданд. тасдиқи мустақилонаи ҳарфҳои мақомот дар мавриди шароити будубоши рӯзноманигорон дар маҳбас чолишбарангез аст. дар соли гузашта 8 рӯзноманигор ва блогнавис ба иттиҳоми ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ аз 7 то 21 соли ҳабс маҳкум шуданд. масъулини идораи омбудсмен на ба ҳамаи онҳо мулоқот доштанд, вале ваъда доданд ки боздид аз маҳбасхонаҳоро идома хоҳанд дод. маълум нест ин навбат аз аҳволи дигар рӯзноманигорону блогерон дидан мекунанд ё не. созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аз ҳукумати Тоҷикистон талаб карданд ки рӯзноманигорони боздоштшударо озод кунанд, аммо мақомот ин даъватҳоро то ин дам сарфи назар карданд.